ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки билетҳои арзон кофтеса, марҳамат кунед ба авиакассаи Ҳоҷи Меҳроб муроҷиат кунед. иншоалло ки беҳтарин шахсиятат ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. тӯли 1.5 солчаи дӯстони азиз мо яккара реклама кардесем. иншоалло ки бе ягон камбудӣ ана билетро харидорӣ мекунед. дар номерҳои 4534 танҳо тариқи ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки кори шуморо ва билетҳои шумо бо нархи арзон менависад. бардоро ба кадом числа ва аз куҷое ки дар кор бошад, ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатии хубен, раҳмати калом барои дастгирон шербачо ва апаҷоно, акаҷонои ма. дӯстони азиз, дар канали Насим Деҷа ҳатман подписатсия кунед. скоро ба 100 000 подписчик месем. мо аз шумо меминатдор ҳастем. хоб, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшиамон дар ноҳияи Вахш, яъне ки кӯчаи Балнисаш меган, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров. 6 дар хона ҳай, 6 сотиқ замина. дӯстони азиз, бо дарамин яъне ки магазин дорад. бардоро магазин ҳам дорад, ба 44 қати фурӯхта мешавад. дар наздикии хонашон дӯстони азиз мактаб, магазин, балниса яъне ки садик, литсей ҳам дорад. нақша гуфтагия 800 000 сомонӣ бугӯ, боз муомила ҳам дорад. дӯстони азиз, хоб, кухни, баня, ошхона, алохона, хулоса ҳамаи чӣ бардор дорад. ягон камбудӣ надорад. ана кондитсионеро, хулоса спални гарнитур ёш мемонад. бардоро яъне нигоҳ кунед, яъне кӯчашон дӯстони азиз, ин дарвозаи калони хуш дорад. хоб, якта магазин дорад. дӯстони азиз, ба ҳамин нарх, яъне ки нархаш 800 000 сомон, ба ҳамин нархати инаи магазине ки дидесен ҳамиран фурӯхта мешавад. ба ҳама 44 қати дар дуруни ҳами чизе ки дидесен, яъне ки то 10-15 000 сомона бозадагия метавонед дӯстони азиз хонаро харидорӣ кунед ва яъне ки корхонаи тайёр, ҷои кори тайёр метавонед ҳам аз ҳамин ҷо дӯстони азиз зиндагитона пеш бибаред. 800 000 сомони муомила ҳам дорад. телефоно барои тумос, номерҳои ватсап шумондагӣ марҳамат. дӯстони азиз, тариқи номерҳои ватсап шумо муроҷиат кунед. чор тарафи хона маҳкам, оби свет ҳам дорад. хулоса ягон камбудии дӯстони азиз хона надорад. нархаш 800 бо савдо мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳама каса лайкҳоро мезанем. ана кадоме ки аз ноҳияи Шоҳмансур дар комментар навистагӣ, марҳамат, як хонаи арзонак барои шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хоб, бисёри комментар менависанд апаҷоно ва акаҷонои ма. ростига ҳаматона аҳамият метиҳем шербачаҳо. марҳамат, агар ки аз куҷое ки дар кортон бошад хона ё ки замин, бинависед, ҳаракат мекунем. дӯстони азиз, ба шуморо кофта пешниҳод мекунем. хонаи навбатиён дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши парки Победаш меган. 3 дар хона, 3 сотиқи замин, хулоса дар дарунаш яъне ки банияи дарунӣ ҳам дорад. ҳоҷатхона дорад. нақша 250 000 сомонӣ мега, боз муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, свет ҳам дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, обам дӯстони азиз дорад. ина марҳамат, хонаи арзон дар ноҳияи Шоҳмансур. номери ватсапшон дар охираш 666. марҳамат, занг бизанед. аз номи сомонаи мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. хоб, дӯстони азиз, севимин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Варазоб, ҷамоати Айнӣ. 4 сотиқи замин, дар хона якта вера ҳам дорад. бардоро ана баняву кухниву ҳоҷатхона ҳам дорад. дӯстони азиз, яъне ки банияш гуфтагия ки еҳо римон кардагия
дӯстони азиз, нарша 120,000 сомонӣ мегӯяд. яъне ки ба ҳамин қарибӣ ин хонара сел задагӣ буд. кадме ки агар дар чакан бошад дар ҳамон тарафҳои ноҳияи варзоб дӯстони азиз нашоди яъне ки истироҳат бениҳоят ҷойи хуба, яъне ки ва чӣ хел бигӯям бародаро, ҷойи хубам ҳастай, боду ҳавош бениҳоят хубанд дӯстони азиз. об ва свет ҳам дорад гуфтагиай, нарша бениҳоят арзон гуфтасай, кадме ки агар дар чакан бошед нархаш 120,000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо гап занем, муомила ҳам дорад. дар наздикиашон мактаб, магазин, санатория ҳамхарид чизо ҳам дорад. бародарони азиз, марҳамат, дар номерҳои ватсапшон ва дастишон муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, 4 июли мо як апашка яъне ки муроҷиат кард салон ба як апара аз шаҳри душанбе поёни корвон ё ин ки шаҳри ҳисор дар хона 3 сотиқ замин дар кор аша тариқи кредит. яксола аввали моҳ, яъне ки яксола дар корша аввали моҳша 100,000 сомонӣ дода метавонанд ва баъдан ҳар моҳа пардохт мекунанд. бародаро, ҳар моҳа пардохт мекуна, ҷои обдор бошад, главни гуфтагӣ ҷои обдор ва свет ҳам дошта бошад. нархаш хулоса гуфтагӣ нест бародаро, то 100,000 сомона аввали моҳ пардохт метавонад, дарша як сола пардохт мекуна. марҳамат дӯстони азиз, номерҳои ватсапшон мондагӣ, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. касоне ки доштагӣ бошад, марҳамат ҳамин апара занг бизанед. хоб дӯстони азиз, ҳама каса лайкора мезанем. ана 5 июль гӯш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи қалъаи Даштиш меган. хулоса дӯстони азиз, хона бо хишти пухта бардоштагия, яъне ки деэтажа мебошад ва 8 дар хона 7 сотиқ замин. масоҳати хонара гуфтагия ки 70 метри квадратӣ мебошад. ҳоҷатхона бания ҳам дорад бародаро, нарша 335,000 сомонӣ мегӯяд. деэтажа бо хишти пухта бардоштага, яъне ки хона коробка. дӯстони азиз, нархи 335,000 сомонӣ бо савдои хуб мешавад. номерҳои ватсапшон монага, марҳамат, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. компания ба бори аст, метавонед тариқи ватсапшон муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта хади равонтон мекунанд. бадро марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо ва шумост. хоб дӯстони азиз, 6 июли мо замини фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, кӯчаи Галаобод, яъне ки 30 метр фундамент рехтагия гуфтагия. дӯстони азиз, оби ҳавзи 60 тонага дорад. свет дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, нархша 75,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. иваз карда мешавад ба ягон караван, яъне ки болош пул метиҳад соҳиби караван. бародаро, ина марҳамат, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, 6 сотиқ замина, 30 метр фундамент рехтагия. номери ватсапшон охири 6161. марҳамат, тариқи номерҳои ватсапшон дӯстони азиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 7-мин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри бохтари Қурғонтепа, яъне ки номи пешнаш Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён, пеши мактаби 25 гуфтагиай. 4 дар хона, 8 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкамай ва нархша гуфтагиай 360,000 сомонӣ бугӯ. боз муомилаи хубам дорад. ина марҳамат, дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо мекунем. дарону берунша ҳамаша камера кардагиай бо нархи арзон аст, 360,000 сомонӣ. дӯстони азиз, иваз карда мешавад ба квартира ки яъне ки дар ҳамин шаҳри бохта бошад, ба 3 хонага ё ин ки 4 хонага иваз карда мешавад. обу свет ҳам дорад бародаро, дар наздикиашон мактабу магазини балниса, хулоса ҳам хеле чизҳо дорад. касоне ки аз ҳамин тарафҳо бошед, ина марҳамат, хона рафта харидорӣ кунед. ина марҳамат, дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед. 360,000 сомонӣ бо
бо савдои хубро мешавад. марҳамат, телефонҳо бароятон аст 919 19 20 91 тариқи номерҳои ватсапро дӯстони азиз муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. хуб дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед ё ин ки мошинаҳо заминҳо дошта бошед, мехоҳед ки реклама карда яъне ки ба фурӯш бароред, иншоалло ки дӯстони азиз ба мано муроҷиат кунед. дар муддати кӯтоҳ хонаҳои шуморо реклама карда фурӯхта медиҳем. номерои мо 911 32 43 44. дӯстони азиз, марҳамат, тариқи номерҳои ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, як тои дигар хонаи арзонак ҳастад. шебачой шаҳри Кӯлоб. марҳамат, як то хонаи арзон дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ, дар хона 8 сотиқ замина, боз 3 дар хонаи дигар, яъне ки бардоштагия криша часпондагӣ нест, яъне коробка. дӯстони азиз, 3 хона бардоро бо семинблок бардоштагии об ва свет ҳам дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, нарша 150 000 сомон мегӯяд. яъне ки дӯстони азиз, шароити хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. фақат медрӯи зиндагӣ мекунӣ. марҳамат, бо кондитсионер дорад. нархаш 150 000 сомон иваз карда мешавад ба ягон квартира дар шаҳри Кӯлоб, як хонага бошад. марҳамат дӯстон, дар номерҳои 4231 охириш номери ватсапшон, тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, нӯҳумин хонаи фурӯшиамон яъне ки шербачакҳои ваҳдат гуфтагӣ буданд ки аз тарафҳои ваҳдат ва навор бигӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол ва 5 дар хона 6 сотиқ замин бошад. 5 дар хонаи Калон, яъне ки хушудохтагӣ 6 сотиқ замин, нарша 335 000 сомонӣ мегӯяд. боз савдои хубам мешавад. дӯстони азиз, муомила ҳам дорад, яъне ки арзон мешавад. савдо дар нами назди хона. дӯстони азиз, савдо мешавад. телефонҳо бароятон аст 919 01 89 70. тариқи номерҳои дастишон муроҷиат кунед. маълумоти пураниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро мезанед ва дар комментария насим тезӣ ба пеш мерасед. дидесен хай шербачаҳо ки ба хотири шумо, яъне ки ҳама рӯза хонаҳои арзон, мошинаи арзонро реклама карда барашон пешкаш кардем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро мезанем. иншоалло ҳаракат мекунем. дӯстони азиз, ҳамин канали моро ба 100 000 подписчик мерасонем. хуб, даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Фирдавсӣ ва дар хона 6 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам, бо семинблок маҳкам карда, дарвозаи сафед ҳам часпондагӣ, нарша 240 000 сомонӣ мегӯяд. ва дӯстони азиз, марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Фирдавсӣ, яъне ки обшагуфтагӣ аз качалка мебошад. нархаш 240 000 сомонӣ, боз муомилаи хубам дорад. номери ватсапшон 931 0320. марҳамат дӯстони азиз, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, яъне ки болои заправкаҳои район гуфтагианд. дар хонаҳои 7 сотиқ замина. дӯстони азиз, 4 тарафи хона бо семинблок, забор кардагӣ маҳкамай, обу свет ҳам дорад, яъне ки мушкилӣ надорад обу свет. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, нархи хонара 175 000 сомон мегӯяд. агар касоне ки мегӯянд мошинхар бошад, ҳамин мошини пеши хонама Nexi мебошад, бо нархи 13500 сомонӣ фурӯхта мешавад. ина дӯстони азиз, дарвозаи калонам часпондагӣ, нархаш 175 000 сомонӣ, муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат, аз номи сомонаи мо салом расонед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки номи пешинааш Колхозобод буд. ина касоне ки аз Колхозобод хонахар бошед, бо нархи арзон, дар хона 8 сотиқ замина, як калидори калон ва нарша 190 000 сомонӣ мегӯяд. муомилаи хубам дорад.
ошхона бания ҳавзи ҳафтонага дорад, свет ҳам дорад. Ина бардоро як калидори калон бо нархи 190 000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. Марҳамат дӯстон, тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, барои пешрафти канали мо аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем ба хотири додашон лайкҳоро мезанем ва дар канали мо подписатсия мекунем. ҳамин навори мо дӯстони азиз 15-20 ҳазор одам тамошо мекунанд, неки вообще лайкаш камай, хотя би ҳамин лайкҳоро ҳазор кунем, мо аз ҳаматон миннатдор мешавем. хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, яъне ки тарафҳои Садвин Совхоз мегӯянд. 4 дар хона 3 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам, кондитсионер дорад бардоро. марҳамат, касоне ки хонахар бошед бо нархи 280 000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. номери охириш 2323. марҳамат, тариқи номери ватсапшон дӯстони азиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 14-мин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар яъне ки шаҳри Сарбанд, тарафҳои Левакан мегӯянд, хулоса ҳамон тарафҳо. 4 дар хона 8 сотиқ замина, нархи хонара 230 000 сомонӣ мегӯяд. ина дӯстони азиз, ба хотири яъне ки пешравии канали мо лайкҳоро мезанем. ина хонаи арзона бари шумо дӯстони азиз ҳамарӯза пешкаш мекунем. 230 000 сомонӣ муомила ҳам дорад. телефоно барои тамос 004 66 86 76. марҳамат дӯстони азиз, тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 15-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Куллоб, маҳаллаи 20, яъне ки як хона временка духтагия 6 сотиқ заминай, нархша дастрошни гуфтесай 57 000 сомонӣ, кам тараки дигарам бо савдо дорад. ина дӯстони азиз, марҳамат, тамошо кунед бо диққат. агар ки маъқулш ки рафта харидорӣ кунед. телефоно барои тамос 985 92 02 08. дӯстони азиз, хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед. навори мо дар ҳамин ба охир расид. касоне ки чизе ки хона доред, мошин доред, дар номерҳои 911 32 43 44 тариқи номерҳои ватсап мо роҳӣ кунед, ҳаракат мекунем, хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. хоб, дар паноҳи Аллоҳ бошед. раҳмати калон барои дастгиритон.